рӯзи даъватшаванда маъракаи муҳими сиёсӣ мебошад. хушбахтона дар ҷумҳурии тоҷикистон ин чорабинии бошукӯҳ дар як сол 2 маротиба доир карда мешавад. даъвати тирамоҳии ҷавонон тавонист ки ин далерони ватанро бо ҳам биёрад. салом арз мекунем бинандагони азиз, закӣ ва ҳушманди телевизиони Баҳористон. барномаи навбатии ҷасорат сари ин масоил суҳбат менамояд. ҳифзи сарзамини аҷдодӣ ва дастоварду ҳаёти осоиштаи мардум яке аз рукнҳои асосии давлатдорӣ маҳсуб меёбад. ҷумҳурии тоҷикистон низ баъди соҳибистиқлолӣ барои иҷрои ин вазифаи муқаддас соли 1993 қувваҳои мусаллаҳи худро таъсис дод. дар моддаи 43 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон омадааст ки ҳифзи ватан, ҳимояи манфиати давлат, таҳкими истиқлолият, амният ва иқтидори мудофиавии он вазифаи муқаддаси шаҳрванд аст. дар доираи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ӯҳдадориҳои ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ ва тибқи талаботи фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи ба эҳтиёт рухсат додани хизматчиёни ҳарбӣ ки муҳлати муқарраргардидаи хизмати ҳарбиро адо намуданд ва даъвати навбатии шаҳрвандони солҳои таваллуди 1995-2004 ҷумҳурии Тоҷикистон ба хизмати ҳарбӣ дар тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат даъвату гусели шаҳрвандон ба хизмати ҳарбӣ бо баргузории чорабиниҳои махсуси сиёсӣ ватандӯстона доир гардида истодаанд. маросими гусели ҷавонони шаҳри Душанбе дар муассисаи давлатии фарҳангиву фароғатии аҳурӯни шаҳри Душанбе сурат гирифт. бахшида ба даъвати тирамоҳии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат дар ин макон чорабинии тантанавӣ ва барномаи фарҳангиву фароғатӣ роҳандозӣ карда шуд. дар ҳамоиш намояндагони шаҳри Душанбе, комиссияи даъвати ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ, вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва кумитаи корбу ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок ва суханронӣ намуданд. зимни тадбир аз 4 ноҳияи шаҳри Душанбе ҷавонон ихтиёрӣ ба хизмати ҳарбӣ гусел карда шуданд. зикр карда шуд ки ҳукумати мамлакат ҷиҳати боз ҳам рушд додан ва фароҳам сохтани шароити созгор барои сарбозону афсарони шуҷои ватан пайваста тадбирҳои мақсаднок андешида истодааст ки бо дар назардошти таъмини шароити мусоид дар ҷузу томҳои қувваҳои мусаллаҳи кишвар сол то сол сафи ихтиёриёни ҷавон ба хизмати ҳарбӣ зиёд гардида истодааст. дар маросим ба даъватшудагоне ки ихтиёрӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат ариза пешниҳод намуда курсҳои кӯтоҳмуддати ронандагиро омӯхтанд, шаҳодатномаи хатми мактаби ронандагӣ тақдим карда шуд. сипас маросими нонгазон, суханронии модару фарзанд сурат гирифт ки ин аз нерӯмандии ҷавонони тоҷик ва қалби бузурги модар сарчашма мегирад. мояи ифтихори мо модарон аст ки имрӯз фарзандони азизамонро, ҷигарбандонамонро ки содиқонау софдилона камари ҳиммат баста ба ҳифзи марзу буми ватан, ба хизмати модар ватан ки сафар дорад, дуогӯи он ҳастем ки худо иқболи нек диҳад. фарзандони азиз, ҳар яки мо шуморо месазад ба қадри пеш аз ҳама ғамхориҳои падаронаи роҳбари давлат, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки инқадар фазои беғубор, фазои сулҳу дӯстӣ, тантанаи озодиро баҳри ҳар як фарди кишварамон зиндагии шоистаро эҳдо кардан бояд бирасем. вазифаи ҷонии ҳар як фарзанд аст ки ба қадри модар ватан расида хоки покро ҳифозат кунад. ман ифтихор мекунам ки имрӯз ҷигарбанди ман, фарзанди ман ки қадамҳояшро ба хизмати модар ватан мемонад, албатта дуогӯи он ҳастам ки соқу саломат рафта биёянд.
дар идомаи тадбир намоиши машқҳои ҳарбӣ варзишӣ аз ҷониби афсарону сарбозони вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шуд. ҳамасола бо мақсади сафарбар намудани ҷавонони ватандӯсту худогоҳ барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон санаи 1 октябр рӯзи даъватшаванда баргузор мегардад. ин навбат низ дар даъвати тирамоҳии ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ, ҷавонони 30 солашон 95-2004 ба хизмати ҳарбӣ аз ҷониби мақомоти иҷроия ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе тадбирҳои зарури фароҳам оварда шуд ва тибқи қарори дахлдори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ нақшаи омодагиҳо ҷиҳати ҷалби ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ таҳия гардид ва дар асоси нақшаи омодагардида гурӯҳҳои корӣ барои ҷалби ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ корҳои тарғиботӣ, ташвиқотӣ ва фаҳмондиро пеш бурданд ва имрӯз хушбахтона дар байни ҷавонони сарбаланди мо ҳастанд ҷавонони худогоҳу худшинос ватандӯсту хештаншинос ки имрӯз ихтиёран ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шомил мегарданд ва ин навбат дар асоси намун корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ ва дар асоси намун ихтиёран сафарбар гардидани ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ки ба комиссариат ҳозир гардиданд беш аз 491 нафар ҷавонон дар рӯзи якуми даъват ба хизмати ҳарбӣ сафарбар карда мешаванд ки 34% нақшаро ташкил медиҳад ва тавре иттилоъ доред нақшаи даъвати ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ дар шаҳри Душанбе 1450 нафарро ташкил дода имрӯз 34% нақша дар рӯзи якуми даъват пурра иҷро мегардад ва имрӯз ба хотири боз ҳам болидарӯҳии наваскарон, афсарону сарбозон ва ҷавонони синни даъвативу то даъватӣ аз ҷониби мақомоти иҷроия ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе чорабинии фарҳангӣ, фароғатӣ, сатҳи баланд ва маросими гусели ҷавонон омода гардидааст ки ҷавонон ба ин чорабинӣ фаро гирифта шуданд ва ҳамзамон аз ҷониби дар асоси дастури супоришои бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ дар партави сиясати хиратмандонаи асосгузори сулҳ ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар 4 ноҳияи шаҳри Душанбе айнан чунин чорабиниҳо дар сатҳи баланд ташкил ва баргузор мегарданд ва ҷавонон бо як рӯҳияи болида ба хизмати ҳарбӣ гусел карда мешаванд. ҳамзамон баҳри болидарӯҳии наваскарон барномаи рангини фарҳангиву фароғатӣ ва намоиши театрӣ аз ҷониби ҳунармандони раёсати фарҳанги шаҳри Душанбе манзури иштирокдорон гардид. дар рӯзи нахустини оғози ин маъракаи муҳим даъвати тирамоҳии ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ дар маркази вилояти Хатлон шаҳри Бохтар низ чорабинии рӯзи даъватшаванда баргузор гардид. дар чорабинӣ гуфта шуд ки барои ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат фиристодани ҷавонони ҷисману рӯҳан солим тадбирҳои муҳим андешида шуда дар комиссарияти ҳарбӣ аз ҳисоби мутахассисони соҳаи тандурустӣ ҳар як даъватшаванда аз муоинаи тиббӣ гузаронида мешавад. гуфта шуд ки
طی солҳои соҳиби истиқлолӣ бо дастгирии давлату ҳукумат дар ҳама қисму воҳидҳои низомӣ шароити хизмат ва пояи моддиву техникӣ хуб гардидааст. дар ин тадбир падару модарон фарзандонро ба хизмати софдилона ба ватан даъват карда иброз доштанд ки мисли аҷдодони хеш бояд хоки муқаддаси ин сарзамин ҳимоя карда шавад. шароити мусоиди хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ ҳар як ҷавонро вазифадор менамояд ки аз ин мактаби шуҷоату мардонагӣ гузашта таъмини осоиштагии кишварро ҳамеша нигоҳ доранд. از این ملت شکرگزار هستم که امروز تمام جمهوریت آرام آهسته ما حفظ این مردم دولت ما به صفای قواهای مسلح رفته خدمت میکنند، خدمت مادر وطن رو به انجام میرسانند. من شکرگزارم که امروز تمام جمهوریت در اینجا اشتراک دارد، تمام ولایت کارکنان مقامات حقوق همچون پدر امروز فخر میکنم که چنین فرزند به وایر هستند. به این ملت به این دولت باید سرفراز خدمت کنند. ҷавонони сарбаланди шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар шаҳри Хорух ҷамъ омада дар маъракаи муҳими сиёсӣ рӯзи даъватшаванда иштирок намуданд. ба ибораи дигар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон низ бо ҷавонони масъулиятшиноси худ дар ин рӯз ифтихор намуд. ҷавонони бонангу ори ин диёр низ тавонистанд дар рӯзи даъвати тирамоҳӣ аз шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҷамъ омада ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шомил гарданд. комиссияи даъват ба сафи қувваҳои мусаллаҳи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бо сарбаландона гузориш медиҳад ки нақшаи даъват 100% дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон иҷро гардид. имрӯз хушбахтона тамоми ҷавонписарони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бо дарки масъулияти баланди шаҳрвандӣ барои иҷро намудани қарзи шаҳрвандии худ ба комиссариятҳои шаҳр ноҳияҳои вилоят худихтиёрона омаданд. хизмат қарзи шаҳрвандӣ ҳар як инсон ва имони ҳар як нафари ватандӯз мебошад. хизмат барои ҳар як мард шараф аст. мояи ифтихор аст ки ба мисли дигар роҳатмардони кишвар барои ман ҳам муяссар гашт ки имрӯз ба номи пуршарафи сарбоз сазовор гардам. дар раванди баргузории тадбир анъанаҳои накӯи тоҷикон анҷом дода шуд. ҳозирин бо масъулият ва боварии комил қайд карданд ки имрӯз сафи артиши миллиро ҷавонони кишвар пурра намуда баҳри ҳифзи хоки аҷдодӣ камари ҳиммат мебанданд. дар воқеъ хизмат дар сафи артиши миллӣ аз як ҷониб қарзи шаҳрвандӣ ҳар як нафар бошад, аз ҷониби дигар мактаби бузурги зиндагӣ, обу тоби бадан, ҷасорату садоқат ва дӯст доштани меҳан аст. тарбияи дурусти волидон аст ки имрӯз сафи ихтиёриён зиёд гардида истодааст. ободиву озодӣ ва сулҳу ваҳдат аз ҳар як ҷавони кишвар тақозо мекунад ки аз ҳарвақта бештар баҳри ҳифзи кишвар камари ҳиммат бубанданд. зимни баргузории ин гуна ҷамъомад дар ҳамаи гӯшаву канори ҷумҳурӣ масъулини мақомоти вобастаи давлатии даъват ва дигар шахсони расмӣ дар назди ҳозирин баромад намуда ҷавонписароне ки дар рӯзҳои таҷлил аз ҷашнҳои бузурги миллиамон ба хизмати ҳарбӣ мераванд, ин санаи муҳими таърихиро лаҳзаҳои фаромӯшнопазири ҳаёташон арзёбӣ карданд ва ба хизмати шарафмандонаи онҳо дар сафи қувваҳои мусаллаҳ, мудофиаи марзу буми ватан ва ҳифзи дастовардҳои беназири даврони соҳибистиқлолии кишвар барору комёбӣ таманно карданд. гуфта шуд ки ин ҷавонон
бо бозӯи рустамона бо ҳам омада дар ин маъракаи муҳими сиёсӣ иштирок намуданд. мусаллам аст ки хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ ва ҳифзи ватан барои ҳар як ҷавон мактаби бузурги ҳаёт, ҷасорату мардонагӣ ва далериву шуҷоат ба ҳисоб меравад. боиси қайд аст ки имрӯз ҷавонони ихтиёрӣ ба хизмати ҳарбӣ мераванду бо дарки масъулияти фарзандӣ ва ватандӯстӣ баҳри иҷрои вазифаҳои конститутсиониву ҷавонмардӣ камари ҳиммат мебанданд. боиси ифтихор аст ки ҷавонони имрӯза ба ҳамон аҳди анъанавии ҷавонмардона содиқ монда бо хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ аз мактаби бузурги ҳаёт, ҷасорату мардонагӣ ва далериву шуҷоат мегузаранд. таҳлилҳо нишон медиҳанд ки дар 10 солаи сеюми замони соҳибистиқлолии кишвар ҷавонони шуҷои ватан ихтиёран ба сафи артиш омада нақшаи комиссариятҳои ҳарбиро пеш аз муҳлат иҷро менамоянд ки ин раванд боиси ифтихор ва шарафмандии ҷавонон ва миллати тоҷик аст. احسن به شما جوانان برومند دیار ما با شما زنده ایم ما با شما پاینده ایم ما با شما به آینده وطن امید کامل داریم. امروز مادران بدخشان شکرانه ادا میکنند که فرزندان وطن پرور و وطن دوست را به وایه رسانده که آنها با افتخار یعنی اختیارانه به صف ارتش ملی کمر همت بسته برای حمایت مرز و بوم کشور یعنی کمر همت بسته اند. سرم با خواهش خود برای خدمت نمودن در صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان آماده است و در مراسم گسیل این جوانمردان دلیر و شجاع وطن اولین شده با عزم متانت قوی روان است. جوان ناحیه دراز پیروان اصلی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان هستم. ما باید با ننگ و ناموس جوانمردی خود در همه لحظه های حیات آماده هستیم که هر یک پارچه کف خاک تاجیکستان را دلیرانه و مردانه پاسبانی نماییم. боиси қайд аст ки солҳои охир дар шакли мутантан баргузор намудани маъракаи гусели ҷавонон ба сафи артиши миллӣ ба худ равиши анъанавӣ гирифтааст ва аз ҷасорату матонати ҷавонон ва масъулияти волидон дарак медиҳад. дар чорабинии ҳарбии сиёсӣ ва ватандӯстонаи шаҳри Кӯлоб гуфта шуд ки қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон нерӯи пуриқтидор буда сол ба сол бо техникаҳои ҳарбӣ ва афсарони пуртаҷриба таъмин карда мешаванд. бо таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷузъу томҳои артиши миллӣ шароити созгор барои хизмат ва муҳофизати марзу буми кишвар муҳайё гардидааст. даъватшудагон низ зимни баромад ҳамсолонашон ва дигар ҷавонони синни даъватиро барои шомил шудан ба сафи артиши миллӣ даъват карданд. боиси қайд аст ки сол ба сол дар мамлакат сафи ихтиёриён зиёд мегардад ки аз таваҷҷӯҳи пайвастаи ҳукумати кишвар нисбат ба артиши миллӣ ва шароити созгорӣ фароҳамоварда ба сарбозон дар қисмҳои ҳарбӣ дарак медиҳад. мо тоҷикон халқи сулҳхоҳем ва ба ин рисолати таърихӣ ҳамеша содиқ мемонем, вале вазъи ҳарбии сиёсии ҷаҳон моро водор месозад ки ҳушёриву зиракии сиёсиро аз даст надода пайваста дар ҳолати омодабош қарор дошта бошем. барои хизмати шоистаи ҷавонон дар ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳ тамоми шароити мусоид фароҳам оварда шудааст ва роҳбарияти давлату ҳукумати Тоҷикистон пайваста баҳри боз ҳам беҳтару хубтар намудани шароити хизмати хизматчиёни ҳарбӣ тамоми тадбирҳои заруриро андешида истодаанд. имрӯз ҳисси худшиносии миллии ҷавонони
شهر کولاب در پس منظر تغییرات با سرعت جامعه جهانی خیلی بالا رفته است و جوانان کولاب شهر در برابر دیگر جوانان با ننگ و ناموس تاجیکستان صاحب استقلال بهر حمایت مرز و بوم و تمامیت ارضی کشورمان همیشه جهد و تلاش میکنند. дар рӯзи даъватшаванда ноҳияҳои Шамсиддини Шоҳин ва Ховалинг фазои идона дошт. ҷавонон бо шиору овезаҳо ва роҳандозӣ намудани анъанаҳои накӯи миллӣ дар ин чорабинии ватандӯстона иштироки фаъол намуданд. иттилоъ дода шуд, ки дар баргузории ин тадбир саҳми волидони азиз, ҷавонони бо нангу ори ватан, масъулини комиссариятҳо, раёсати кор бо ҷавонон ва варзиш назаррас аст. маҳз иштироки ҷавонписарону волидони онҳо ба ин тадбир зебогӣ ва таровати дигар бахшид. маҳз ҷавонон метавонанд бо дарки баланди масъулият ба ҳифзи марзу буми кишвар камари ҳиммат баста тоҷикистони соҳиби истиқлолро аз имрӯза дида шукуфон намоянд. сокинони худогоҳу хештаншиноси шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ва волидони сарбозони ояндаи ватан низ даъват гардидани фарзандони худро ба хизмати ҳарбӣ аз лаҳзаҳои фаромӯшнопазири ҳаёти ин гурӯҳи ҷавонони хушбахту нектоле маънидод намуда хизмати онҳоро дар роҳи дифоъ аз марзи муқаддаси ватан ва таъмини амнияту суботи ин сарзамини аҷдодӣ беҳтарин шараф ва номи неку сарбаландии ҷавонмардона арзёбӣ карданд. дар чорабини ҳозирин бо баробарӣ изҳори сипос ва таманниёти нек ба наваскарон, хизмат ба ватан, модаро рисолати фарзандӣ ва қарзи шаҳрвандӣ арзёбӣ карда аз таваҷҷӯҳи роҳбарияти мамлакат бобати муҳайё сохтани шароити хуби хизмати ҳарбӣ ва зисти сарбозону афсарон дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар ёдовар шуданд. имрӯз ҷавонони бо нангу номуси мо хуб дарк мекунанд, ки хизмат ба ватан нишонаи равшани эҳсоси ватандӯстӣ, дарки зарурат ва аҳамияти ҳимояи манфиатҳои давлат ва халқи кишвар мебошад. ҳозирин қайд карданд, ки бо талошу дастгириҳои доимии сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои бурдубоши хизматчиёни ҳарбӣ ва сохторҳои низомии мамлакат шароити хуби хизматӣ ва маишӣ ҳамаҷониба фароҳам оварда шудааст. фарзандони бо нангу номуси ватан, яъне афсарону сарбозони қувваҳои мусаллаҳ ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ бо истифода аз шароити фароҳамшуда дар таъмини амнияти давлату миллат ва ҳифзи марзу бум саҳми шоиста гузошта истоданд. таъмини фазои орому осудаи ватан ва амнияти ҷомеа аз муҳимтарин вазифаҳои давлат маҳсуб гардида, вобаста ба он таълиму тарбия ва рӯҳану ҷисман омода намудани ҷавонони синни даъватӣ барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурӣ беш аз пеш аҳамияти муҳим пайдо менамояд. дар ноҳияҳои ёвон Темурмалик, фархори вилояти Хатлон низ модари тоҷик ба гусели фарзанди худ баромад. анъанаи накӯ нонгазон бо иштироки модарони ҷавонон сурат гирифт. гуфтанд ба маврид аст, ки дар даъвати тирамоҳии имсола масъулини ин шаҳру ноҳияҳо низ омодагии ҷиддӣ дида ин рӯзро бо ташкили тадбирҳои муҳими ватандӯстона таҷлил намуданд. дар чорабинии сиёсӣ аксар ҷавонон буданд. аз чеҳраи гарми онҳо маълум гардид, ки ин родмардон ихтиёриянду мехоҳанд ба сафи артиши миллӣ шомил гардида содиқонаву софдилона ба модар ватани худ хизмат намоянд. ҷавонони синни даъватӣ баҳри ҳифзи марзу буми Тоҷикистон ва музаффариятҳои истиқлоли давлатӣ дар сафи қувваҳои мусаллаҳ таи 2 сол хизмати софдилонаву содиқонаро ба ҷо меоранд. итминон дорем, ки ҷавонон бо хизмати шоистаи худ дар ободӣ ва шукуфоии ватани азизамон саҳми арзанда мегузоранд.
خاطررسان میکنیم که در دعوت بهاری سال 2022 مسئولین مقامات وابسته دولتی بسیاری از شهر و ناحیه‌های جمهوری فعالیت نظررس نشان داده این چاره‌بینی مهم سیاسی را پیش از مهلت یعنی اولهای ماه می پورا به انجام رسانیدند. در این سمت سهم مسئولین مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر و ناحیه‌های مملکت و اقدام و تشبس‌های والدان جوان پسران که فرزندان خویش را اختیاری به کمیسریات‌های حربی دعوت حاضر می‌نمایند شایسته تحسین است. والدین می باشم که 3 فرزند خود را برای خدمت کردن به صف قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان برای حمایت وطن مادر فرستادم. ما همه زیر پرچم جمهوری تاجیکستان صف آراسته به تمام مردم شریف تاجیکستان مراجعت کرده میگویم که جوانان برای خدمت مادر وطن همیشه تیار باشید، چون که مادر وطن برای ما عزیزترین و قیمتترین چیز به حساب می رود. خیلی که ما میبینیم پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان برای ما جوانان شرایط خیلی خوب را آماده کردند و ما جوانان باید در پاسخ به این خدمت های پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان وطن مادر خود را حفظ نماییم. روزی دعوت شونده در شهر و ناحیه‌های ولایت سوغد از جمله شهرهای استرافشان، پنجکن، ناحیه‌های عینی و دیوشتیچ با برگزاری چاره‌بینی‌های حربی و تندوستانه صورت گرفتند. طبق اطلاع رسیده امسال شماره جوانان سن و سال دعوتی نسبت به طلبات قواهای مسلح خیلی زیاد است و این به مسئولین مقامات وابسته دولتی دعوت امکانیت می‌دهد که از بین آنها بهترین‌ها جدا کرده شوند، چون که نتیجه های چاره‌بینی‌های دعوتی به وضع آمادگی قواهای مسلح تأثیر بی‌واسطه می‌رسانند. از این سبب مسئولین دعوت وظیفه‌دار گردیدند که تنها جوانان سالم و بردم و بالایقت را دعوت، انتخاب و به صف قواهای مسلح گسیل نمایند. در صحن بزمگاه امروزه جوانان سن دعوتی با خوشحالی و فرح صف کشیده بهر حمایت وطن مادر کمر همت بستند. باعث افتخار است که جوانان شرفمند و وطندوست ما در حفظ وطن اجدادی تامین ثبات و امنیت جامعه سهم ارزنده دارند. جوانانمان با حس بلند وطندوستی درک میکنند که وطن نگران خدمت مردانه آنها بوده در راه رسیدن به هدف و آرمانهای ملی ادا نمودن خدمت حربی در صف قواهای مسلح ضرور می باشد. وطن مکان شادی و نشاط و بخت ما، سرزمین است که هر وجب خاکش برایمان مقدس می باشد. ما در قالین مخملین وطن به وای رسیده از میوه های شیرین و آبهای زلالش نوشی جان میکنیم. وطن تاجیکستان عزیز غمخوری همه ما بوده با مهر در آغوشش میپرورد، دانش داده به کمال میرساند و خوشبخت میگرداند. امروز جوانان با ننگ و ناموس ما درک میکنند که توسط خدمت آنها الگویی های شیرین مادرانمان، خنده های بیغش کودکان و نورسان تنین انداز گشته امنیت، استقلالیت و حفظ حقوق و منفعت های شهروندان تامین می گردد.
ин нукта қобили таваҷҷӯҳ аст ки таи солҳои охир шумораи ҷавонписарони ихтиёрӣ ба сафи артиши миллӣ афзун гардида, шаҳрвандон баъди гирифтани аввалин даъватнома ба комиссариатҳои ҳарбӣ даъват ҳозир мешаванд ва ин аз он гувоҳӣ медиҳад ки масъулини мақомоти вобастаи ин чорабинии муҳими сиёсӣ аз як мавсим то мавсими даъватии дигар мувофиқ ба талаботи моддаи 28 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ӯҳдадориҳои ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ ки гузарондани омӯзиши пеш аз даъватӣ ва омода намудани шаҳрвандони синни даъватиро барои адои хизмати ҳарбӣ дар сафҳои қувваҳои мусаллаҳ дар бар мегирад, корҳои зиёдеро амалӣ намуда, захираи даъватшудагонро дар вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ муайян ва мушаххас менамоянд. Илова бар ин, дар ҳамаи комиссариатҳои ҳарбӣ, вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои мамлакат аз ҳисоби масъулини бахшу шуъбаҳои вобастаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ комиссияҳои даъватӣ таъсис дода шуданд, ки аъзои вобастаи ин маъракаи муҳими сиёсӣ бо дарки масъулияти баланд даъвату гусели шаҳрвандонро ба хизмати ҳатмии ҳарбӣ сарҷамона ба роҳ мемонанд. бояд ҳама вақт мо барои хизмати модару ватан тайёр бошем. ин новобаста аз куҷое ки мо дар куҷо хизмат мекунем, дар куҷои кадом шаҳру кадом ноҳия. ҳамаи шаҳр новобаста аст, Бадахшон аст, Суғд аст, ҳама ҷо кишвари мо аст. ҳифзи ҷон воҷиб асту ҳифзи ватан воҷибтар аз он. ин заҳмати бедорхобии мо аст ки ҳами падару модарои мо ба ҳазур хобанд. бояд мо ҳисси ватандӯстӣ дошта бошем. ба ҷавонмардо гуфтаниам ки ягон гард тарсу ҳарос дар дилтон набошад. ҳозир ҳама шароитҳо дар қисмҳои ҳарбӣ хуб аст. ҳамун шароитҳое ҳаст, мо дар хонаомон ҳам хеле шароит надорем. беҳтарин шароитҳоро барои мо муҳайё кардагиянд ҷаноби олӣ. хурду хӯрок, либос, ҷои хоб, ҳама ягон камбудӣ чӣ дида намешавад дар қисми ҳарбӣ. маврид ба зикр аст ки ҳамасола дар ҷумҳурии Тоҷикистон даъвату гусели шаҳрвандони ҷинси марди аз 18 то 27 сола ба хизмати ҳатмии ҳарбӣ дар ду мавсим баргузор карда мешавад. аз ҷумла даъвати баҳории шаҳрвандон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ аз 1 апрел оғоз гардида он то охири моҳи май идома меёбад ва даъвати тирамоҳӣ бошад аз аввали моҳи октябр шурӯъ гардида дар охири моҳи ноябр ба анҷом мерасад. қобили зикр аст ки имрӯзҳо дар баробари даъвату гусели шаҳрвандон ба хизмати ҳарбӣ ҳамзамон сарбозоне ки муҳлати муқарраргардидаи хизмати ҳарбиро дар қисмҳои низомии сохторҳои қудратии мамлакат ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқи кишвар ба итмом расониданд, дар давоми моҳҳои октябр ва ноябри соли равон марҳила ба марҳила аз сафи қувваҳои мусаллаҳ ба эҳтиёт рухсат карда мешаванд. бинандагони азиз, пешниҳоди шумо карда шуд силсила чорабиниҳои сиёсӣ аз шаҳру ноҳияҳои мамлакат бахшида ба рӯзи даъватшаванда. умедвор ҳастам ки иттилои заруриро ба худ гирифтед. анҷоми барномаи ҷасорат аст бинандагони азиз. хайр, саломат бошед.